Хушомадед имрӯзанги эфири мода. Так, ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хушомадед имрӯзанги эфири монда. Сиҳат саломат бошед. Меомадагӣ иди Рамазон ба ҳаматон муборак шавад. Табрики таҳният гуфта. Ҳакмал, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Асаби сабр, салому алайкум, хушомадед, мардони азиз. Қандай болям, худога шукр, раҳмат. Салому алайкум аз номи бачаҳои Чапай. Салому алайкум, ва алайкум ассалом. Калхозобод ТВ, ва алайкум ассалом, хушомадед, мардони азиз. Имрӯз як суҳбати дӯстона мекунем, худо хоҳад, иншоалло. Овозҳо чӣ хел? Якум як овозро, качествора як таъмин кунем. Масъалаи овоз чӣ хел? Нормалӣ? Овозо нормалӣ боша, як плюсҳоро зер мекунем, плюс нависта монда. Так, Бек Теҷи Бохтар, салому алайкум, ака, қаб лайка гап нест, саломат бошед. Мухлиси хитем, саломат бошед. Так, овозо плюс, плюс, овоз нағз, нормалӣ. Хаят, салому алайкум аз номи бачаҳои Шодиёна, гап нест, саломат бошед. Толиби Эрматов, салому алайкум, ва алайкум ассалом. Киров ба пеш, диллер, саломат бошед. Хуллас, овозо нормалӣ. Ҳама каса хуб ҳастем, мардони азиз, саломат бошед. Барои дастгирии шумо гуфтам, як имрӯз пеш аз ид як суҳбат кунем, суҳбати дӯстона, ба ҳаматон табрику таҳният гуфта. Сиҳат саломат бошед, дар куҷо бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Салому алайкум, Хумсангир бародар, ҳаваи прожектора чанд сомонӣ? Акмал, шу bir narsani so'raysangiz, uka. Салому алайкум, чӣ хел, брат, мардуми Вахш ҳамҷода, Санкт Петербург, саломат бошед. Калхозобод ба пеш, Дружба ба пеш, салому алайкум. Чапаев, кай меои, меҳмон кунем? Толиб Эрматов, насиб, иншоалло, идда мерем, худо хоҳад, баъди ид ёки идда мерем да. Насим чизе, ассалому алайкум, алайкум ассалом. Салому алайкум, мардоро, чӣ хел, Акмал, идот қатъи, раҳмат, шумодам муборак шавад. То соли оянда, худо хоҳад, соҳу саломат ҳамамон ҳамин рӯзоро бирасем, иншоалло. Ина таробера буд карда омадем, буд чӣ тароби имрӯза. Салом ай Хуросон, ва алайкум ассалом. Ака Умар Умаров, идон муборак, раҳмат, шумодам муборак. Комрон Давлатов, Чапаев ба пеш, Калхозобод ба пеш. Салому алайкум, бародар, сози хубе? Нархҳои вагонка? Алайкум, брат, ҳами Умар Умар, омин, саломат бошед. Акун, бардони азиз, имрӯз фақат маҳсулотро гап намезанем, як суҳбати дилона карда, барои идона ҳаматон табрик гуфта, як ҳолаҳворсӣ пурсӣ карда, прямой эфир кардесам. Бисёр кас менависа, ҳозир иш чанд сум, ӯ чанд сум. Ира баъди ид, худо хоҳад, суҳбат мекунем, иншоалло. Боз як навори дигар мекунем дар бораи солнечный панель, иншоалло, интизор бошед. Як видеои нағз, иншоалло, тайёр кардесем ба шумо, эксперимент карда. Имрӯз просто суҳбати дӯстона карда, як аҳволпурсӣ кунем. Имрӯз як ҳамон чӣ мегӯяд, нарх наворо напурсем. Аз ҳама прожекторҳои зарядка бигиред, беҳтарин инсон, саломат бошед. Акмал, айтсang, ука. Хуллас, ҳам хеле баъдан аз имрӯз як суҳбати дӯстона кунем, гуфтем, як прямой эфир кунем пеш аз азиз. Так, ҳамин бародар як хел видеошона мебинам, фақат дар хизмати мардуми ай душанбегиҳо. Салом, лайка бизанед, саломат бошед, бардони азиз. Беҳад акай Садулло суханхои нағз гуфтанд, раҳмат калон, саломат бошед. Ҳамин як чиза ҳайронам да, як ҳафта пеш зиёдтар шид, як видеомон 115 000 просмотр шудааст. Ҳамин ҳайронам худам, 75, 70 ҳазор подписчик дорем, лекин уқа просмотр шудагӣ, подписаться, лайк чӣ хел ки одамо жалеть мекунанд ё ки мехаранд подписка, чӣ хел мекунанд, намедонам. Агар ҳами дастгирии шумо ҳам хел бошад, намедонам, ҳамқа барои меҳнат шумо кардастем, ки як навигарӣ шава, мардуми худмон як ана чӣ мега, як чиз хабардор шавад. Мақсад, ки барои фоиданок ҳама шумо нишон дода рафтестем. Румиҷон, салому алайкум. Ваалайкум ассалом. Сози, бародар, тинҷа, саломатӣ, хуб, гам нест. Салому алайкум, ба пеш фақат. Раҳмат, саломат бошед. Ассалому алайкум, из Москва. Поздравляю всех мусульманских с наступающим праздником Руза Байрам. Желаю всем здоровый путь, Аллах бережет всех, амин. Саломат бошед, апаи Рано, раҳмат, шумода муборак шавад. То соли оянда ҳамамонам хеле соғ саломат вокунем, вохӯрем, насиб карда бошад, иншоаллоҳ. Тинҷу омонӣ, саломат бошед, раҳмат. Ассалому алайкум, бародар. Ваалайкум ассалом, хушомадед. Қолабҳои семблок резиро навор кунед. Иншоалло, навор мекунем, раҳмат. Шумо ҳам муборак. Номи бачаҳои панҷ лайк мехапем, саломат бошед. Хулас, бародарон азиз, оз мора 75 одам тамошо кардеста. Як нависем, ки ай куҷо моро тамошо кардестанд, як ҳамира медидем, бо беҳтар, хуб мешид. Салому алайкум, мубораки ид. Раҳмат, шумода муборак шавад. Қурбонбек, саломат бошед. Салому алайкум, аз Санкт Петербург. Боши, гап нест ку. Як менависем, мардон, ки ай куҷо тамошо кардеста, як фаҳмем ку. Нижний Новгород, май Хуросон. Гап нест, саломат бошед. Казан, Татаристон. Гап нест. Мактаб як, ба пеш. Исроил, Мамадмуродов, Исроилме? Беҳрӯз Исматов, мо ай Санкт Петербург. Гап нест, саломат бошед. Так, Истринский район, Тоҷикистон, Новосибирск. Мухлис Ашадихтем, саломат бошед. Из Питера смотрю, саломат бошед. Краснодар. Салому алайкум, брат, сози, хуби, коро хубай? Ман аз Москва. Саломат бошед, ай Москва Румиҷон Медиа, гап нест. Так, салом, бародари азиз, монда набошӣ, ина як лайк. Гизала ай шоти ҳам қабадиён, саломат бошед. Ҳами лайка як бор буҷиқин, ду бор буҷиқин, обратно мегирин лайктона. Якташ басай, як видеода як лайк басай. Дута буҷиқин, дига меша, обратно мегирем, бо хеле намешава. Вай, Davron aka, xush kelibsiz. Biz uxlaganimiz yo'q hali, endi uxlaymiz, xudo xohlasa. Parvoz studiya, assalomu alaykum. Qanday, zo'rmiz, salomatlik, yaxshimi? Assalomu alaykum. Дар куҷои ту? Дар Тоҷикистон, дар ватани худамон. Ай Ханти Мантийский, ай Казан, 103 комната. Гап нест. Москва, Сомониён, Правда, мактаби 28. Гап нест, саломат бошед. Салому алайкум, шери нар, гап надорам. Бигир, бигир лайк. Санкт Петербург, Москва. Аз Сургут, Санкт Петербург, мактаби як, ба пеш. Гап нест, саломат бошед. Хулас, мардони азиз, саломат бошед. Боз як хабар мекунем, худо хоҳад, баъди ид, иншоалло, интизор бошед, як дар бораи солнечный видео мебуронем, худо хоҳад. Чӣ хел бигӯм, ҳамёнбоф дар хона, иншоалло, свет, солнечный панел, аккумулятор қатъӣ. Акун ай свет не, ай солнечный заряд мегирад, худо хоҳад. Интизор бошед, як видео нав тайёр мекунем, иншоалло. Дастгирӣ карда бисед, ҳамин фақат дастгирӣ кунед, иншоалло, видеои контентҳои нағз нағз, фоиданок барои шумо тайёр карда мемонем. Интизор бошед. Ида нағз заронед ҳама каса, саломат бошед. Акун имрӯз, пага, пага, пага дига мумкин видео бароварда наметонем. Иншоалло, 2-3 рӯз пас, худо хоҳад, як видеои нағз барои ҳамаи шумо тайёр карда мешавем, дар бораи солнечный панел мешавад, доставка, установкош қатъӣ. Фақат, бардони азиз, ҳамин дар Ватсап бисёр кас нависеса, савола нопурра нависа роҳӣ мекунад. Ака, Чанд сомона мега, тамом. Чӣ чанд сомон? Дар оҷа мо прожектора гуфтагием, солнечный панел ҳастай, бисёр чизро гуфтагием. Илтимос мекунем, ки ҳамун видеоро то охирша тамошо кунед, баъд комментария ё ки баъд ватсапда нависане бошед, ватсапда менависем. Ҳамун нархошам видеода то пора охирша нависа, гап зада рафтагием. Видеоро то охирша тамошо намекунанд. Ака, иш чанд сум? Суратҳоша роӣ кунед, видеоша роӣ кунед, бинем, хеле хеле мегӯянд. Мегӯм, ака, ҳамин видеоро то охирша тамошо кунед, ҳамаша нависа мондагием, гуфтагием, нархош чӣ хелай, чанд сомонай, чӣ функсия дорад, чанд қа гирон мешавад, чанд қа заряд мегирад, чанд қадар буд мешавад, ҳамаша гуфта гузаштагием. Барои ҳамун на фақат ин видео, ҳама видеоро мондагӣ бошем. Илтимос мекунем, ки ҳамин видеоро то охир тамошо кунед, як хулоса буроред, баъд ватсап қати занг занед ё ки бинависед, ё ки комментария бинависед. Ҳамида пешниҳод кардане будам. Хуршед Узақов, чапай ба пеш, саломат бошед. Панел зур да, куҷода? Калхозобод, да, бардон азиз, Калхозобод. Хулас, ҳамхеле ҳамира гуфтане будам, ки бисёр кас менависад, савола нопурра мета, ҳам бо видеоро тамошо накарда. Иш чанд сум, ака? Иш видеоша роӣ кунед, суратша равон кунед. Ҳар яктатонда вақт, ҳар яктатонда нависад, хеле вақт рафтаи саида. Ҷавобш метем, ҳам майли мега, маслиҳат мекунем, боз занг мезанем. Ҳамонро илтимос мекунем, ки видеоро то охирша тамошо кунед, ҳамаша гуфтагием нархоша. Любой видеоро дидане бошед, то охирша тамошо кунед, мегӯм да. Ҳам хеле гап хабар. Калхозобод Сити ба пеш, раҳмат, саломат бошед. Хулас, мардони азиз, боз як мепурсем, ки шумо дар чӣ хеле видео бо муҳимтар, дар комментария бинависед. Худо хоҳад, иншоалло, мебинем, кадом чизош туғрӣ мегирад, кадом чизо захидамон ҳаста. Иншоалло, ба навор гирифта, баъди ид, иншоалло, навигарӣ карда ба шумо мерасонем. 204 нафар прямой эфирда шидааст, ина 43 дона лайк. Барои ҳамқа дастгирии шумо. Так, аз шодиёна ки бо ки ту бо. Так, масъалаҳои сохтмонӣ видео кунед. Хоб, масъалаҳои сохтмонӣ, иншоалло, ҳаракат мекунем. Э, бача, ту ҳамсоя Ҳаттоев нести? О, ҳамхеле. Ай Калхозобод кия даст бардора? Так, ака, скутер бозор чиқарем, худо хоҳласа. Скутераро, иншоалло, навқатӣ бировардем. Идат муборак, бародарони азиз, раҳмат, саломат бошед. Қурбон. Так, дар шумо свет ҳаст? Иншоалло, светам мебара. Алишер, чӣ хелай? Худо ба шукр, раҳмат, ака, нағз гаштистай. Давлат Ашуров. Так, заказ день рождения чанд пулай хирсак? Ватсапда бинависем, ватсапда, иншоалло, ҷавоб метиҳем дар бораи хирсакҳо. Салому алайкум. Номи Тоҷикистон мумкина? Бале, мумкин, ака, худога шукр, ягон кас ягон чи намега, мо пурсида омадаем. Бисёр кас менависад дар бораи солнечный, ана чанд сумай, гарантия мекунад, вай налог мепурсад, хеле мекунад. Тавба кардам, як барои прожекторам одамо камтар фикр кунем. Барои прожектор чӣ хел налог мепурсад? Хитон як фикр кунед, кучода часпондаистен. Намедонам, одамо як фикр накарда прямой менависа комментарияда. Раҳмат барои беҳтарин наворо, бародар, ман навори шуморо пайгир мекунам. Раҳмат, саломат бошед. Ждать мекунем, ака, масъалаҳои сохтмонӣ видео кунед, иншоалло. Салому алайкум, сози, хубӣ? Иншоалло, тахта, шифр, кафел, люстра, худо хоҳад, иншоалло, наворда нишон дода мезгарем баъди насиб карда бошад. Дарвоза. Салому алайкум, ака, ayiqlaringizni menga soting. Камол ака, ватсапдан yozing. Камол ака Назаров, ayiq so'ragan ekansiz, ватсапдан yozing, xudo xohlasa, ответ beramiz, inshaalloh. Ayiq masalasida deb yozing. Xurshid Uzoqov, Xurshid Dabalchi, ay Chapay шинохтӣ? О, акай Хуршед, чӣ хеле, сози, тинҷа, саломатӣ, хуб? Раҳмат, ака, саломат бошед. Равшан Чалиш, солнечный батарея чанд сум боша? Солнечный батарея, худо хоҳад, дар баъди ид, иншоалло, як навор дига мекунем, доставка, установкаш қатъӣ, худо хоҳад. Фақат барои освещение, барои телевизор, мардони азиз, мумкин холодильникам қуш кунем. Вай кондиционеру, плита, термикс пермикса напурсед, нозирашда. Фақат освещение, телевизор мумкин ҳаракат кунем, барои холодильника мешавад. Основной заруртари мода освещение, телевизору холодильник. Холодильник барои хона як 1,5 киловатта ҳастанд ку, ҳам хеле. Дигар ҳоли кондитсионерро напурсем, бардони азиз, дар бораи ӯ маълумот гирифтаистем. Иншоалло, дар бораи кондитсионер гирифтанӣ бошед, қиматтар меғалтад ҳам хеле. Салому алайкум, ягон ҷо химчистка мошин мекунанд деҷаи Балхида? Мумкин як пеши КЖКПда мойкаи нав кушодагия, мумкин ҳамҷода химчистка бикунанд. Так, ай чакалават чанд сумай, брат, солнечный батареи? Салому алайкум, фанат, ба пеш. Прелестница Боря, assalomu alaykum, menga насос topib bera olasizmi, suv tortadigan? Bozor to'la, aka Borya, bozor to'la насос. Sizga qanaqa насос kerak? Hammasi bor. Так, aka, мо ҷонбор, спальный гарнитур ва обои кирпичный ина навор кунед. Мо маҳсулоти шум. Иншолло, иншолло, худо хоҳад. Хулас, бардон аст, ҳамаи видеора комментарияшда бинависед, худо хоҳад, интизор бошед, навигарӣ мекунем, навигарӣ карда, шумо дастгирӣ карда бисед, мо навигарӣ мекунем, худо хоҳад. Дастгирӣ карда бисед, подписка, лайка фуромӯш накунед, худо хоҳад, то тобистона қариб 100 000 подписчик шем. Ай ба ҳам қад меҳнат кардастем. Як рӯза 40-50 ҳазор одам тамошо мекунад, подписаться, лайка вообще эконом мекунанд, чӣ хел мекунанд, намедонам. Ҳамин барои шумо подписка, лайк жалко. Мо ай подписка, лайк шумо фақат мотиватсия мегирем, ки мо барои видео баровардан як дирам сум кор намекунем. Ҳамн подписка, лайк фақат мепурсем, ки подписка, лайк, ҳамин лайка зер кардем, видеомон паҳмтар мешавад, бисёр одам мебинад, бисёр мардумо ҳамин видео фоиданока бинанд, ай пишти ҳам видео ягон чӣ мегӯям, роҳат кунанд, мақсад ки пешравии худшонро бинанда. Видеои даркори даркор мебурорем, бинанам хеле видеора. То 220 киловатт дар корай, ака? 220 киловатт не, 220 ватт бигин, ака. Так, ер menga katta насос, диаметра 80 bo'lsin, адрес bormi? Hoji Sharifga borasizda, aka. Aka bor, Hoji Sharifga borib olasizda. Assalomu alaykum, aka, нархҳои шлангоро навор кунед. Салому алайкум, сози хуби? Ха, хулас, комментарияда нависа монед, иншоалло, мебинем, чӣ хел, чӣ хел наворо дар кор бошад, мебуронем, насиб карда бошад. Хулас, ина 18 минут шид. Мардони азиз, худатон эҳтиёт кунед. Меомадагӣ иди Рамазон ҳаматонда муборак шавад. То соли оянда ҳам хеле рӯза бо бирасем, ида нағз гаронед, худо хоҳад. Баъди ид, иншоалло, наворои навори хуб хуб ба шумо видео карда бароварда мемонем, интизор бошед. Дастгирӣ фақат, мардони азиз, дастгирӣ, подписка, лайк, поделиться кунем видеоро ҳам, видеоро дар корера баровардаистем, поделиться кунем, бисёр бародаромон бинанд. Хулас, боз як бор дига идои ҳаматон муборак шавад, сиҳат саломат бошед, худатонро эҳтиёт кунед.